салом дӯстони азиз, салом мухлисони муҳтарам. Бигзор ки рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. Як хабари нохуш дорам аз ҷиҳате ки аз ин беморие ки дар тамоми ҷои Аврупо забт кард омад ва дар Гамбургам дар Касселам дар шаҳри ҳама меқадар ҳаст ки оли нарасидааст, не ки ҳама ба ташвиш аст барои ҳамин коронавирус касал. Мо консертҳои худро барҳам надодему, гузарондем ба ҳамун рӯзу дақиқае ки ҳама оромӣ тинҷӣ мешавад ва ҳама мухлисони ман бо дили пур метавонанд ба консерти ман биёянд. Ман аз ҳамаи мухлисони худ эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ноумед нашаванд. Мо насиб худо хоҳад рӯзҳои наздик бо консерти